Варзиш яке аз василаҳои муҳими ҳифзу таҳкими саломатии аҳолӣ, қосиди сулҳу субот, омили ташаккулдиҳандаи нерӯву тавоноии инсон ва инъикоскунандаи симои халқу миллат дар арсаи ҷаҳон ба ҳисоб меравад. Ҳамасола барои ҳавасмандгардонии варзишгарон ва мураббиёни онҳо амри Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ба тасвиб мерасад, ки ин иқдом ба рушди варзиш, оммавият касб намудани соҳа ва рӯҳбаландии варзишгарон мусоидат мекунад. Мураббиёну варзишгарони вилояти Хатлон аз дастгирии навбатии Пешвои муаззами миллат изҳори сипосу миннатдорӣ намуда, тасмим гирифтанд, ки барои таъмини рушди соҳа ва баланд бардоштани шарафи варзишии кишвар дар арсаи ҷаҳонӣ бо омода кардани шогирдони лаёқатманд саҳми арзанда хоҳанд гузошт. Гузориши ҳамкорони мо дар ин хусус. Дар ҷаҳони муосир варзиш ба василаи муҳимтарини таъмини сулҳ ва ҳамзистии ҷомеаи ҷаҳонӣ табдил ёфта, тавассути он давлатҳо ва халқу миллатҳо мақом ва нуфузи байналмилалии худро ҳифз намуда, аз ҳувияту шарафи худ дифоъ менамоянд. Варзиш ва тарбияи ҷисмонӣ аз ҷумлаи арзишҳои таърихии фарҳангии миллии мо ба шумор рафта, ҳанӯз аз замонҳои қадим тоҷикон дорои намудҳои гуногуни бозиҳои миллии варзишӣ буданд ва ба он майлу рағбати беандоза доштанд. Баъди ба даст овардани истиқлоли давлатӣ, варзиш дар сиёсати Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷойгоҳи шоиста касб намуда, ҷиҳати омода кардани варзишгарони касбӣ аз рӯи ҳамаи намудҳои варзиш шароити зарурӣ фароҳам гардидааст. Бо мақсади ҳавасмандгардонии ғолибон ва ҷоизадорони мусобиқаҳои байналмилалии варзишӣ ва мураббиёни онҳо амри Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ба имзо расид, ки тибқи он барои қадршиносии 46 нафар ғолибон ва ҷоизадорони мусобиқаҳои байналмилалии варзишӣ ва мураббиёни онҳо 1 787 500 сомонӣ маблағ ҷудо гардидааст. Ин иқдом идомаи қадршиносиҳои Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба хотири рушди варзиш ва ҳавасмандгардонии варзишгарони баору номуси Тоҷикистон буда, бори дигар собит менамояд, ки рушди тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш ҳамеша дар мадди назари сарвари давлати Тоҷикистон ва ҳукумати мамлакат қарор дорад. Дар асоси амри Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ки ба Вазорати молия дастур дода шуд, ки барои ҳавасмандгардонидани 46 нафар ғолибону варзишгароне, ки дар соли сипарӣ гардида бо дастовардҳои назаррас солро ҷамъбаст намуданд ва парчами давлатиро баланд бардоштанд, дар арсаи байналмилалии варзиши тоҷикро муаррифӣ карданд, зиёда аз 1 787 500 сомонӣ ҷудо карда шуд ва ба Кумитаи кор бо ҷавонон варзиш назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дастур дода шуд, ки маблағҳои ҷудошуда самаранок ва мақсаднок истифода карда шавад ва дар баробари ҳамаи анамин ғамхориҳо, дар баробари ҳамаи анамин дастуру супоришҳои бевоситаи Пешвои муаззами миллат, ки имрӯз нисбат ба соҳаи варзиш, соҳаи ҷавонон доранд, мо тамоми кӯшиш ва дониши худро равона месозем, ки дар соли оянда низ, дар соли 2025 низ ана ҳамон варзиши мамлакатро бо воситаи варзишгароне, ки имрӯз дар сатҳи байналмилалӣ, дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ иштирок менамоянд, парчами ватани азизамонро боз ҳам баланд бардорем ва боз ҳам муаррифгари варзиши миллати тоҷик бошем. Ёдовар мешавем, ки ҳанӯз соли 2015 фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ҷоизаи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ба ғолибон ва ҷоизадорони мусобиқаҳои байналмилалии варзишӣ ба тавсиб расида буд, ки тибқи он соли нуҳум аст ғолибон ва ҷоизадорони мусобиқаҳои байналмилалии варзишӣ бо ҷоизаи мазкур қадршиносӣ мегарданд. Ҳамасола варзишгарон аз ҷониби Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дастгирӣ меёбанд. Хеле шоҳиди он ҳастед, дар соли 2025 наздик ба 2 миллион сомонӣ ҳам ба варзишгарон, ҳам ба мураббиён аз ҷониби Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, бахусус Пешвои миллат, тӯҳфа карда мешавад. Ин ҳама дастгириҳо варзишгаронро водор месозад, ки машқу тамринро ҷононтар кунанд ва дар мусобиқаҳои байналмилалӣ сазовори ҷойҳои аввал гарданд. Ин дастгириҳо бори аввал нест, ки Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон пайваста варзишгаронро дастгирӣ менамоянд. Мо умедворем, ки минбаъд ин зери сиёсати варзишпарвонаи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолияти худро беҳтар карда, ба наврасону ҷавонон машқу тамринро зиёд менамоем. Зиёда аз 20 сола, ки ман мураббӣ будаму ва худ тамрин мекардам, мураббӣ будам, ҳоло директори мактаби варзишӣ мебошам, ки дар ин муддат зиёда аз 10 маротиба чемпиони Ҷумҳурии Тоҷикистон гаштам, 9 кара чемпиони Осиё шудам ва чемпиони ҷаҳон мебошам. Ин ҳама дастгириҳои бевоситаи муҳтарам ҷаноби олӣ ҳаст, ки мо варзишгаронро чунин дастгирӣ мекунанд. Мо метавонем тамринҳои худро зиёдтар кунем, дар кадом давлате мусобиқаҳои байналмилалӣ бошанд, рафта иштирок кунем, парчами ҷумҳурии худро баланд бардорем. Яке аз дастгириҳои бевоситаи ҷаноби олӣ, ки соли 2025 наздики 2 миллион сомон ба мо варзишгарон ҷудо карданд, ки ин боиси ифтихор аст, ки дар чунин давлати тинҷиву озодӣ мо зиндагӣ дорем. Ин ҳама дастгириҳои муҳтарам ҷаноби олӣ моро водор мекунад, ки тамринҳои худро зиёд кунему дар мусобиқаҳои байналмилалӣ рафта парчами худро баланд бардорем. Миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдат ва муҳтарам ҷаноби олӣ мерасонем, ки барои мо варзишгарон чунин ғамхорӣ мекунад. Варзиш ва тарбияи ҷисмонӣ дар Тоҷикистон яке аз соҳаҳои афзалиятнок ва аз ҳама ҳаводортарин аст. Ҳадафи асосӣ аз амалӣ кардани сиёсати давлат дар соҳаи варзиш пеш аз ҳама тарбия намудани насли худшиносу худогоҳ, донишманду созанда, соҳибмаълумоту соҳибкасб, аз лиҳози ҷисмониву маънавӣ обутобёфта ва бо ҳамин роҳ ба вуҷуд овардани заминаи боэътимод барои ҷомеаи тавонои Тоҷикистон мебошад. Маъруфи Назрӣ, Фахриддини Карим, Намозали Эргаш барои барномаи иттилоотии Ахбор.